имсол ҳам аст ки бозиҳои олимпӣ дар олами варзиш қуллаи баландтарин маҳсуб ёфта, варзишгарон муддати 4 сол бо заҳмату талошҳои пайваста ва иштирок дар мусобиқаҳои қитъавию ҷаҳонӣ ва ба даст овардани холҳои олимпӣ соҳиби роҳхати ин мусобиқаи сатҳи олӣ мегарданд. қобили зикр аст ки агар ба даст овардани роҳхати олимпӣ ба онҳо ҳама заҳматҳои 4сола як тарафи масъала бошад, сазовор шудани медали олимпӣ худ қаҳрамонест ки бо шикаст додани қаҳрамонон ба даст меояд. аз ин ҷост ки давлатҳои абарқудрат низ ҳамасола талоши зиёд мекунанд ки варзишгарони худро барои сафарбар намудан ва бозиҳои олимпӣ омода намудаву медалҳои зинаи аз ҳама баланди варзиширо соҳиб гарданд. бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ варзишгарони тоҷик низ барои роҳхат гирифтану иштирок дар ин мусобиқаи варзишӣ талош мекунанд ва хушбахтона тавонистанд чандин маротиба медалҳои олимпиадаро ба кишвар оранд ки медали биринҷи Расул Боқиев дар Олимпиадаи Пекин 2008, медали биринҷи Мавзуна Чориева дар Олимпиадаи Лондон 2012 ва ниҳоят медали тиллои Дилшод Назаров дар Олимпиадаи Рио 2016 далели ин гуфтаҳост. дар бозии олимпии имсола бошад қарор аст 11 варзишгари муваффақи кишвар шарафи варзишии меҳанро ҳимоя кунанд. чун мақсаду мароми барномаи мо инъикоси омодагии иштирокчиёни олимпиада махсусан мушзанон аст, то ҳадди имкон мекӯшем рафти омодагии се мушзани бо маҳорати кишвар Ваҳодур Усмонов, Шаҳбоз Неъматуллоев ва Сиёвуш Зуҳуровро пешкаши бинанда гардонем. мушзани ҷавону умедбахши кишвар Баҳодур Усмонов аввалин варзишгаре мебошад ки миёни дигар варзишгарон дар мамлакат роҳхати бозиҳои тобистонаи Олимпӣ Токио 2020-ро ба даст овардааст. Баҳодур Усмонов ки моҳи марти соли гузашта дар мусобиқаи интихобии олимпӣ дар минтақаи Осиё Уқёнусия дар шаҳри Уммони Урдун дар даври бокс-офф дар вазни то 63 кило миёни мардон бар варзишгари эронӣ Ашкон Ризоӣ бо ҳисоби 5-0 пирӯз шуда соҳиби роҳхат ба Олимпиадаи Токио 2020 гардид. дастоварди бузурги варзишии соли 2019 низ ба ин мушзани 23-солаи тоҷик марбут аст. ӯ дар қаҳрамонии бокси Осиё дар шаҳри Бангкоки Таиланд бо унвони қаҳрамонӣ даст ёфта бо медали тилло сарфароз гашт. чун дар ҳоли ҳозир то ба Олимпиадаи Токио ҳамагӣ чанд рӯз боқӣ мондааст, тамринҳои Баҳодур дар шаҳри Душанбе тахти мураббигии Мирзо Шамсиддинов идома дорад. ҳозираш ба машқ карда истодем то саршави машқҳои дастаҷамие ки Кумитаи Миллии Олимпӣ дастгирӣ мекунад. то саршави мусобиқа мо хеле вақт дорем. боксёрои Баҳодур Усмонов ва Шаҳбоз Неъматуллоев 25 июл сар мекунанд дар Олимпиада. ҳамин вақт дорем. ҳозираш ба мана хеле ки дидед дар ринг кор кардан, ҷанги озод, ҳар як харифаш алоҳида алиш кардан. Баҳодур Усмонов аз Олимпиадаи Токио 2020 умедҳои зиёд дорад, чун ӯ таҷрибаи рақибони дар Олимпиада будаашро хуб медонад ва аксари онҳо қабл аз Токио дар чемпионати ҷаҳон ва мусобиқаҳои осиёӣ зарби мушти обдори ӯро чашида буданд. ногуфта намонад соперникое ки 2019-2020 қати ҳамаеваи бокс кардам, дар ҳамаш литсензия доранд, роҳхати олимпӣ доранд. ҳамаеворо мо медонем чӣ хел бокс мекунам. мо ҷои қати малим
нақша кашидем ки чӣ хел бокс кардан дар Корея, чӣ хел баромад кардан дар Корея, мо ҳамаша медонем. тайёрӣ рафтесте. 2019 соли бобарор буд барои ман ки дар 7 мусобиқа иштирок карда 5 медали тилло, чемпион Азия, чӣ хел гӯям, аз ҳама варзишгари сол шудам. беҳтарин варзишгари сол шудам. 2020 карантин буд, рости гап ягон ҷо нарафтем мусобиқа, як мусобиқа рафтем чемпионат Азия, рафтем роҳхат ба даст овардем. Тамом. 2019 соли бобарор буд ки 20 мусобиқа баромад кардем, ҳамаашда якум, дуюм ҷо шуд. мирзо Шамсиддинов мураббии кордон нақша дорад ки тамринҳои охиринро дар шаҳри Хуҷанд доир намояд. ҳозираш ба мо ҳаракат мекунем ки дар Хуҷанд гузарондан охирон машқҳои дастаҷамӣ. баъд баргашта 19-умда ба сафар медароем. маргила мо ба лозим барои чӣ? Барои он ки барои тактикаи дар олимпиада гузарондан харифҳо бисёр мешаванд. ин харифҳоро ҳамаша нигоҳ карда буромада истодем. барои ҳамин спарринг партнёрро одамое ки дар Хуҷанд ҳастанд, мана дар Душанбе ҳастанд, ҳаминоро ҷамъ карда тактикаи ҳар як каса нигоҳ карда тактикаи худмонро пеш бурдан. ҳама варзишгар худашда гуфти гапҳо цел дора ва ҳеҷ ка намехоҳад ки бирава олимпиада тамошо кунад биёя. ҳама ба мақсади медал мерава. ман мегӯям ки ҳама ба медал биёя. обрӯи мо ман бигирам медал, обрӯи ҳамамонай. медали ҳамаи тоҷикҳои. агар як кас гам бигирад, уро медали ҳамаи тоҷикҳои. ӯ аяк худаш нестай. барое ки 10 миллион аҳолӣ ва як мисол дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд. барои ҳамин қадр ин медали поли Тоҷикистоне. мо ҳамин кӯшиш мекунем ки ҳама варзишгарро ба медал баргарданд. умеду бовариҳои мардуми тоҷик низ аз Баҳодур Усмонов зиёд аст, чунки ӯ аз кам мусобиқаҳо дасти тиҳӣ баргаштааст. шаҳбоз Неъматуллоев пас аз Баҳодур Усмонов дуввумин варзишгарест ки роҳхати иштирок дар бозиҳои тобистонаи Олимпии Токио 2020-ро аз намуди бокс ба даст овард. он низ дар мусобиқаи интихобии оид ба бокс дар қораи Осиё ки 3-11 марти соли 2020 дар шаҳри Уммони Урдун баргузор гардида буд, бо ба даст овардани медали нуқраи мусобиқа дар вазни 81 кг соҳиби роҳхати олимпӣ гардид. бояд қайд кард ки беҳтарин дастоварди Шаҳбоз 6 сентябри соли 2018 дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс ки миёни донишҷӯён дар Русия баргузор гардида буд маҳсуб меёбад. варзишгари тоҷик дар даври ниҳоии чемпионат дар вазни 81 кг бо боксчии Русия Муҳаммадрасул Сулаймонов ворид рақобат шуд. дар даври аввали рақобат мушзани тоҷик нисбат ба рақиб бартарӣ нишон дод. дар даври дуюм варзишгари тоҷик ин бартариро пурра ба ихтиёри худ гирифта ва мушзани Русия ба он тоб оварда натавонист. ҳамин тариқ Шаҳбоз Неъматуллоев пирӯз шуда унвони чемпиони ҷаҳонро миёни донишҷӯён соҳиб гардид. ёдовар мешавем ки Шаҳбоз Неъматуллоев аввалин мушзан аз Тоҷикистон мебошад ки бо чунин натиҷа даст ёфтааст. дар айни замон ки ба олимпиада рӯзҳои ба шумор мондааст, Шаҳбоз ҳам рафти тамринҳояшро дар толори варзиши локомотиви роҳи оҳани Тоҷикистон метезонад ва дар ин роҳ ба ӯ мураббӣ ва падараш Аббос Неъматуллоев роҳбару роҳнамост ва бар он бовар аст ки Шаҳбоз бояд медали олимпӣ ба даст орад. Шаҳбоз Неъматуллоев хеле варзишгари чусту чолок мебошад. тамринҳоро зуд аз худ мекунад. ҷоизадори чемпиони ҷаҳон мебошад ва чемпиони ҷаҳон байни донишҷӯ мебошад. ҷоизадори чемпиони Осиё ки ҳамин сол дар шаҳри Дубай баргузор гардид, ҷои сеюм ишғол намуд. мо умедворем ки Шаҳбоз Неъматуллоев дар бозии олимпӣ ҷои сазоворро ишғол менамояд ва бо медал ба ватан бармегардад.
шаҳбоз ба ҷисму тану рӯҳу вуҷудаш боварӣ дорад ки шарафу шони тоҷикро дар ҷаҳон ҳимоя мекунаду ливои номусро парафшон мегардонад. ӯ таҷрибаи рақибони хешро омӯхтааст ва нуқтаи заъфу қавии онҳоро медонад ва умед дорад ки таҷрибааш ҳатман кор меояд. Машқ кардем охирон рӯза монд. Машқҳои қин таври дастем. Мерем Олимпиада ҷои аввалро гирифта мебирем. Амин охирон ҳафта мо 2 маротиба машқ мекардем. Охирон ҳафта кам машқа камтар кардагӣ. Як бовар ҳастам ки дар Олимпиада ҷои аввалро гирифта мебирем. Хеле гузаштагиаш чемпиони ҷаҳон байни студентҳо буд ҳамин университета. рафти тамринҳои Шаҳбозро дида эҳсос мекунад ки рӯҳу ҷисми ӯ ҳама банди Олимпиада аст. ӯ барои номусу шараф мекушад то сари худу сари миллионҳо тоҷикро бо ба гардан овехтани медали олимпӣ дар ин даври гардун баланд бардонад. ва ниҳоят Сиёвуз Зуҳуров, варзишгари дигари бо маҳорати кишвар, охирин намояндаи тими мунтахаби Тоҷикистон мебошад ки ҳамагӣ чанд рӯз қабл дар риштаи бокс ба Олимпиадаи Токио 2020 рохат гирифт. Сиёвуз Зуҳуров тавассути раддабандӣ қоравии гурӯҳи махсуси Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ оид ба бокс имкони иштирок дар Олимпиадаи имсоларо дар вазни ҷамъи 91 килограмм пайдо намуд. ёдовар мешавам ки бинобар сабаби бемории ҳамагири коронавирус ва пандемияи сартосарӣ гурӯҳи махсуси Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ оид ба бокс мусобиқаи интихобии Олимпии ҷаҳонро барҳам дода квотаҳои пешбинишударо тибқи раддабандӣ тақсим намуданд ва ҳамин тариқ Сиёвуз Зуҳуров ҳамчун иштирокчии аввалин бозиҳои Олимпии Наврасон Сингапур 2010 мусобиқаҳои зиёди байналмилалӣ ва ҳамчунин дорандаи мақоми панҷуми чемпионати Осиё дар соли 2021 ки Дубай мизбонаш буд сазовори рохати бозиҳои Олимпӣ гардид. Парвиз Ахмедов мураббии бо таҷрибаву соҳибмактаб ки аз замони шӯравӣ зимоми мураббигии боксро дар даст дорад, бо Сиёвуш пайваста пайи тамрину омодагӣ қарор доранд ва омодабошии худро дар сатҳи олӣ арзёбӣ мекунанд. боиси хурсандӣ аст ки ҳамин квота олимпӣ мода насиб гардид. Каме дертарам бошад, мо машқҳоро то ин вақта анҷом дода гирифта будем. Ки нақшаи мо баъд аз Олимпиадаи Рио ки мо натонистем дар онҷа сазовари рохат шавем, мо нақша гирифтем ки дар 4 солаи пеш омадагӣ мо бо тамринҳоро сахт мекунем, омадагиро бо қавитар мекунем. Дар як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардем ки дараҷаи А буданд. Дар онҷа ҳам чемпионам шуд Сиёвуш дар Федератсияи Русия, дар Қазоқистон мусобиқода ҷоизадор буд. Айни ҳол баъд аз мусобиқаи байналмилалии Истанбул, яъне ҷоми Босфор буд, моҳи март, мо машқҳоро давом додем. Дар чемпионати Осиё дар як чорфинал қарор дошт Сиёвуш. баъд аз ҳамун рейтинге ки дар давоми ҳамин 7 сол бугӯем, Кумитаи Миллии Олимпӣ ба хулоса омад ки Сиёвуш ҳақ дорад иштирок кардан дар бозии олимпӣ. Машқош, тамринош нағз, шихеле ки дидем ҳам дар толори бокс, ҳам дар ҷамомади машқҳои таълимӣ ки мо дар кӯҳда гузарондем, яъне ки тайёр аст Сиёвуш. ба назар ҳолату рӯҳи Сиёвуш олӣ аст ва ба гунае аз касеву чизе сари ҳарос надорад. мақсаду маромаш танҳо ҷоизадори олимп гардидан асту бас. омодагӣ дар сатҳи баланд гузаштаистам бо командаи худмон.
мураббиё варзишгаро машқҳои тамринӣ гузарондистем, спаррингҳо, машқҳои тактически барои мусобиқаи олимпиадада ҳамаи ҳарифҳои худ маълум ҳастанд. Барои ҳар як кадомашда мо тайёрии ҷиддӣ дистем. Мақсад медонем ки чӣ хеле привилегияҳо доранд, чӣ хел камбудиҳо доранд. Ҳамвора нисбати худ мувофиқ кардастем. дар як рӯз чанд маратиба тамрин мекунед? Дар як рӯз ду вақт, сабабе ки мусобиқа наздик шудастаи нагрузкора фуровардастем. Мақсад озӣ сабабе ки кам вақт монда мо қувват ҷамъ кардастем. шумо боваритон чӣ гуна аст нисбат ба олимпиада? Ҳаскун чӣ гуна боварӣ доред? Боварӣ медорем, ҷавон ҳастем, ҳаракат мекунем. Мо ҳамеша боварӣ дорем ки сазовари ҷои аввал мешавем. Ба нафароне ки шумо рақобат мекунед то ин замон, яъне то олимпиада бо ягон нафари онҳо дар ягон ҷо вохӯрда будед? Бале. Дар мусобиқаҳои байналмилалӣ зиёда аз 15 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардагем ва албатта дар мусобиқаҳо мо вохӯрӣ гузарондагем. Бисёриёшон ҳастаи рақибое ки качон қуввозноӣ накардагем, онҳо кам аст. соли 2008 гӯем, пеш аз чемпионати ҷаҳоне ки дар Ереван мегузашт, мо ҳамуҷа тайёрӣ дидем. баъд аз вай як чемпионати ҷаҳон байни наврасон ки дар Баку гузашт, ҳамуҷа рохати олимпии якумин бозии олимпии байни наврасон дар Сингапур иштирок кард. Сиёш яъне ки таҷрибадораем бача. иштирок дар бозиҳои олимпӣ орзуву омоли ҳар варзишгар аст, зеро бозиҳои олимпӣ қуллаи баландтарини варзиш маҳсуб ёфта, роҳ ёфтан то ба сатҳи ин мусобиқаи бонуфуз худ қаҳрамонист ва даст ёфтан ба нишони олимпиада бошад намоди абармардист. дар роҳи расидан то ба қуллаи баланди олимпиада ба кулли иштирокчиёни тоҷикистон барори комёбӣ мехоҳем ва бояд иштирокчиён низ дар ёд дошта бошанд ки онҳоро 10 миллион аҳолии тоҷикистон пушту паноҳу дуогӯ аст.